тамошобинони азиз, нашри навбатӣ барномаи донишвар аст аз телевизиони илм ва табиат. фанни кимиё яке аз бахшҳои муҳими илмҳои дақиқ ба шумор рафта, рушди илми мазкур дар тараққиёти соҳаҳои гуногуни илм, иқтисодиёт ва саноат дар тӯли 2 аср хеле назаррас аст. олимони кимиёшинос дар давоми асрҳо тадқиқот гузаронида ба дастовардҳои муҳим ноил гардиданд. дар барномаи имрӯза атрофи комёбиҳо ва дастовардҳои ҷавони донишманд ва муваффақ ҷовидон кабиров, номзади илмҳои химия, ассистенти кафедраи химияи фармасевтӣ ва заҳршиносӣ донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино ҳарф хоҳем зад. химия илм дарбораи моддаҳо, хосият ва табдилёбии онҳо мебошад. аз ин сабаб пайдоиши химияро ба он давраҳои хеле дури таърихии инсоният ки бори нахуст оташро ҳосил намуд мансуб додан мумкин аст. аз ин лиҳоз химия таърихи чандин ҳазорсола дорад, вале дар тӯли ин ҳазорсолаҳо инкишофу дастовардҳои химия яксон набуданд. вобаста ба суръати инкишоф ва дараҷаи дастовардҳо таърихи химияро ба 6 давра тақсим кардан мумкин аст. аз давраҳои хеле қадим то асри 8 милодӣ, аз асри 8 то асри 12, аз асри 12 то асри 17, аз асри 17 то ибтидои асри 20, аз ибтидо то охирҳои асри 20, аз охирҳои асри 20 то имрӯз. имрӯз дар тамоми ҷаҳон эътироф шудааст ки ҳаёт ва фаъолияти солимии инсон ба ҳолати муҳити зист вобаста аст. ҳолати ногувори экологии табиат дар баъзе мавзеъҳо аз надонистани дастовардҳо ва риоя накардани қонуниятҳои асосии химия аз тарафи одамон сар мезананд. бинобар ин ҳар як инсон новобаста ба касбу кораш бояд ба асосҳои химия шинос бошад, чунки нигоҳ доштан ва тараққӣ додани тамаддуни ҷаҳонӣ вазифаи ҳар як фарди ҷомеа мебошад. химия илмест ки сохт, хосият, таркиб ва ҳамдигар табдилёбии моддаҳоро меомӯзад. таърифи химияро бори аввал ҳамчун илм Ломоносов пешниҳод намудааст. илми химия хосият, тағйирот ва таркиби моддаҳоро ҳангоми гузариши реаксияҳо мефаҳмонад. химия ҳамчун илм ба гурӯҳи фанҳои табиатшиносӣ дохил шуда ба фанҳои физика, биология, математика, экология ва ғайра алоқамандии зич дорад. химия ба монанди илмҳои дигар бо суръати рушд намуда истодааст. дар айни замон зиёда аз 32 миллион моддаҳои органикӣ ва қариб 500 000 моддаҳои ғайриорганикӣ омӯхта шудааст ки ин моддаҳо дар пешравии хоҷагии халқ ва тиб аҳамияти маҳзу зоҳир мекунанд. дар замони ҳозира инкишофи олами наботот, ҳайвонот ва инсонро бе дастовардҳои фанни химия, хусусан саноати химия тасаввур кардан ғайриимкон аст. қисми зиёди пайвастаҳои органикӣ дар хоҷагии қишлоқ аҳамияти калон доранд. қаҳрамони барномаи мо низ ҷовидон Нурмаҳмадович яке аз олимони ҷавони ин соҳа мебошад. кабиров ҷовидон Нурмаҳмадович баъди хатми донишгоҳ соли 2016 ҳангоми иштирок дар озмун ва интихоб тибқи квотаи байнидавлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия тавассути Маркази илм ва фарҳанги Россия дар Тоҷикистон ба муассисаи таҳсилоти олии бюҷетии давлатии донишгоҳи давлатии химиявию технологии шаҳри Ивановои Федератсияи Русия барои таҳсил ба аспирантура фиристода шудааст. корҳои илмӣ таҳқиқотии худро таҳти роҳбарии мудири кафедраи технологияи умумии химиявӣ доктори илмҳои химия доцент Усачиёва Татьяна Рудольфовна дар мавзӯи ҳосилкунии комплексҳои молекулавии сиклодекстринҳо бо кислотаи бензоин, кверсетин ва куркумин дар ҳалкунандаҳои обӣ оғоз намудааст. химия ин худ як илми бисёр шавқовар аст. аз хурдӣ ба фанни химия шавқу рағбати калон доштам, чун падарам худ дорандаи ҳамин касб ҳастанд. аз даврони мактаббачагиам ҳангоме ки ба ҷои корашон рафта будам, дар озмоишгоҳи факултети химияи донишгоҳи миллии Тоҷикистон банди корҳои илмии тадқиқотии худ буданд ва аз ҳамон ҷо шавқи ман нисбат ба фанни химия пайдо шуда буд. баъд аз хатми мактаби миёна соли 2011 донишҷӯи факултети номбурда шудам. дар айёми донишҷӯӣ баъд аз курси 3 ҳангоме ки моро ба равияҳо тақсим карданд, корҳои илмии худро дар кафедраи химияи аналитикӣ ва институти илмии тадқиқотии назди донишгоҳи миллии Тоҷикистон таҳти роҳбарии номзади илмҳои химия
доцент Шериф Қурбон Мирзоалиевич оғоз кардам. Устод он вақт директори Институти илми тадқиқотӣ буданд ва ҳам моро аз фанни химияи аналитикӣ дарс мегуфтанд. рисолаи дипломии худро низ дар курси панҷум таҳти роҳбарии устод Қурбон Мирзоалиевич ҳимоя намуда будам. баъд аз хатми Донишгоҳи миллии Тоҷикистон соли 2016 ҳангоми ғолиб омаданам дар озмуни Маркази илм ва фарҳанги Россия ва ба даст овардани квота ба Донишгоҳи давлатии химиявию технологии Ивановаи Федератсияи Россия барои таҳсил дар зинаи аспирантура равона шудам. барои идомаи таҳсил ва гузарондани корҳои илмии таҳқиқотӣ дар донишгоҳи Италия дар озмуни дарёфти стипендияи Вазорати корҳои хориҷӣ ва ҳамкориҳои байналмилалии Италия барои таҳсил ҳам барои шаҳрвандони хориҷӣ ва ҳам барои шаҳрвандони Италия ки дар хориҷи кишвар зиндагӣ мекунанд барои солҳои 2018-2019 иштирок намуда ғолиби ягона аз Тоҷикистон ҳисобида шудааст. ӯ аз моҳи феврал то октябри соли 2019 тадқиқотҳои илмии худро таҳти роҳбарии профессор Канчета Ҷанкола дар факултаи фарматсевтикии донишгоҳи Неапол ба номи Фридрихи Ду идома додааст. дар давраи таҷрибаомӯзӣ дар донишгоҳ ҳамчунин сазовори стипендияи Ассотсиатсияи Италия оид ба калориметрия ва таҳлили гармӣ барои олимони ҷавон гардидааст. ба маърузаҳои илмӣ дар конференсия ва семинарҳои донишгоҳи Сапиенсаи шаҳри Рим баромад кардааст. аҳамияти мавзӯи кори илмиям ин зарурати таҳияи композитсияи нави фарматсевтӣ дар асоси биомолекулаҳои гидрофобӣ барои беҳтар кардани дастрасии биологии онҳо тавассути ҳосилкунии комплексҳои молекулавӣ бо циклодекстринҳо дар ҳалкунандаҳои обӣ органикӣ мебошад. дар ҷаҳони муосир доруҳои нав ба нав дар бозори фарматсевтӣ пайдо мешаванд. яке аз хусусиятҳои асосии моддаҳои доруворӣ ҳалшавандагӣ мебошад. циклодекстринҳо олигосахаридҳои циклии табиӣ мебошанд ки дорои холигии дохилии молекулавӣ ва сатҳи берунӣ аз ҷониби гурӯҳҳои гидроксилӣ ташаккулёфта мебошанд. имрӯзҳо таваҷҷӯҳи зиёди тадқиқотӣ ба пайвастагиҳои табиии растаниҳо вуҷуд дорад, аз ҷумла ба омӯзиши флавоноидҳо, пайвастагиҳои табиии полифенолӣ ки дар табобати бемориҳои нейродегенеративӣ ва дилу рагҳо умедбахш мебошад. таваҷҷӯҳи зиёд дода мешавад. бисёр флавоноидҳо дорои фаъолияти зидди вирусӣ, зидди илтиҳобӣ ва зидди саратон мебошанд. хусусияти антиоксидантии флавоноидҳо бештар омӯхта мешаванд ки асоси аҳамияти биологии онҳоро шарҳ медиҳад. аммо аз ҳисоби кам будани ҳалшавандагии онҳо дар об ва дар натиҷа паст шудани дастрасии биологии аксари флавоноидҳо истифодаи онҳо душвор мебошад. кверцетин ва куркумин яке аз намояндагони синфи флавоноидҳо мебошанд. дар ҳузури циклодекстринҳо ҳалшавандагии маҳлули кислотаҳои фенолӣ ва флавоноидҳо инчунин муқовимати онҳо ба гидролиз, таназзули ҳароратӣ ва оксидшавӣ дар натиҷаи ҳосилшавии комплексҳои молекулавии гостхазиаин зиёд мешавад. циклодекстринҳо сатҳи берунии гидрофилӣ ва холигии гидрофилӣ доранд ки аз рӯи андоза бо бисёре аз молекулаҳои органикӣ мувофиқ мебошанд. пас аз анҷоми муҳлати лоиҳаи илмӣ, ҳукумати Италия барои гузарондани корҳои илмии таҳқиқотӣ дар донишгоҳи Италия охири соли 2019 барои пурра кардани қисми таҷрибавӣ кори илмияш аз усули резонанси магнитии ядроӣ истифода бурдан ба донишгоҳи давлатии Кубани шаҳри Краснодар сафарбар шудааст. кафедраи мо ва аз он ҷумла худи Ҷовидон Кабиров бо синтези пайвастиҳои нави комплексии координатсионӣ имрӯзо сару кор дорад ва ин пайвастагиҳо назар ба маводҳои доруие ки аз беруни кишвар ворид мешаванд хосияти заҳрнокиашон хеле паст аст ва хосияти муолиҷавиашон мушаххасан антиоксидантиашон ниҳоят баланд аст ва вақте ки пайвастагии комплексӣ синтез мешавад хосияти муолиҷавиаш ва хосияти муолиҷавиаш назар ба маводи ибтидоӣ 10 маротиба анқариб ва заҳрнокиаш 10 маротиба паст мешавад. барои ҳамин имрӯзҳо Ҷовидон Кабиров мақсад гузоштааст ки ҳамин гуна маводҳои доруие ки хосияти антиоксидантиашон баланд аст синтез намояд ва ба мардум пешниҳод намояд. ва гуфтаи пешвои маҳбубу муаззами миллат президенти кишварамон
ҷаноби олӣ муҳтарам имомалӣ раҳмонро ки дар боби маводҳои доруӣ ҳамеша дар ҳами баромадҳояшон ва паёмҳояшон таъкид мекунанд, ҷовидон кӯшиш мекунад ки ба боварӣ пешвои маҳбуби муаззими миллат, ба боварӣ ҳама кормандони кадри кимиёи фарматсевтӣ ва зараршиносӣ ва ба боварӣ риёсати донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон яъне ки қарор бигирад. аз натиҷаҳои илмӣ ба дастомада Кабиров Ҷовидон Нурмаҳмадович то имрӯз зиёда аз 80 маводи чопӣ ба таб расонидааст, ки бештари онҳо мақолаҳои илмӣ буда дар маҷалҳои бонуфузи дунё нашр гардиданд. индекси хиршаияш дар Scopus ба 5 баробар аст. ӯ рисолаи номзадии хешро 1 феврали соли 2021 дар шӯрои диссертатсионии донишгоҳи давлатию химиявии технологии шаҳри Ивановои Федератсияи Русия дар мавзӯи ҳосилкунии комплексҳои молекулавии циклодекстринҳо ва кислотаи бензоин, кверсетин ва куркумин дар ҳалкунандаҳои обии органикӣ барои гирифтани унвони илмии номзади илмҳои химия бо ихтисоси 020004 химияи физикӣ бо муваффақият ҳимоя намудааст. сентябри соли 2020 хушбахтона зинаи аспирантураро хатм кардам ва 1 феврали соли 2021 рисолаи номзадии худро дар диссертатсиони Совети донишгоҳи давлатии химика-технологии шаҳри Иваново ҳимоя кардам ва баъд аз ҳимоя ба ватан баргаштам ва барои кору фаъолият дар кафедраи кимиёи фарматсевтӣ ва зараршиносии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба кору фаъолият худ оғоз кардам. мо бештар кӯшиш мекунем ки ҷавонҳои лаёқатмандро дар атрофи ҳамин дар боби дарёфт ва коркарди маводҳои доруӣ шомил намоем. яке аз ҳамин ҷавонҳо нагуфта намонад ки Ҷовидон Кабиров Нурмаҳмадович аст. ман ба ин шоҳиди як кор будам дар худи донишгоҳи миллии Тоҷикистон вақте ки конференсияи илмӣ амалӣ шуд. роҳбари Ҷовидон Татьяна Рудольфовна дар ҳамон ҷое ки иштирок карда буданд, яъне ки бо маъруза баромад карданд ва дар ҳамон ҷо таъкид намуданд ки яке аз фарзандони беҳтарини Тоҷикистон, як кадри болаёқат дар мо кору фаъолият мекунад. зини аспирантура гузашт ва имрӯз яъне ки рисолаи номзадиаш дар арафаи ҳимоя қарор дорад ва ҳамон мардум яъне кормандони донишгоҳи химика-технологии шаҳри Иваново ҳар касро эътироф намекунанд. чунки ман солҳои 80-и асри гузашта дар худи ҳамин донишгоҳ дар зинаи аспирантура яъне фаъолият мекардам ва шахсоне ки ҳамин хел ҷавоное ки лаёқатманда бисёр он мардум дӯст медорад. ман Ҷовидонро ҳамун солҳои 2016 медонистам, мешинохтам ва бисёр қадр мекардам ва бисёр орзу доштам ки ҳамин Ҷовидон ба кафедраи кимиёи фарматсевтӣ ва зараршиносӣ шомил гардад ва аз қабили беҳтарин ҷавонони лаёқатманди Тоҷикистон дар ҳамин кафедра кору фаъолият намояд. ман ки ҳамун солҳо мудири кафедра будам, бо тавсияи академик Бобизода, Ғулом Қодири Мукаммол Ҷовидонро ба кор гирифтем ва дар як муддати муайян дар худи кафедраи кимиёи фарматсевтӣ ва зараршиносӣ ва дар тамоми таълимгоҳ яъне ки ҷавони лаёқатманд будани худро эътироф кард ва ҳамин буд ки дар шуъбаи илми донишгоҳ Ҷовидон ҳамчун яке аз беҳтарин кадрҳо яъне ки ба кор гирифта шуд, дар ҳамин шуъбаи илм шомил шуд ва имрӯзҳо сардори гурӯҳи муҳаққиқони ҷавони худи донишгоҳ кор мекунад, фаъолият мекунад ва ба ҷавонон, ба аспирантон, ба докторантон дар як моҳ 2-3 маротиба маъруза мекунад, лексия мехонад ва ҷавононро тарзҳои навиштани мақола, тарзҳои навиштани фишурдаҳо, тарзҳои қайд намудани диссертатсияҳоро яъне ки ба ҷавонон муаррифӣ мекунад. ва Ҷовидон боз такрор мекунам ки яке аз беҳтарин ҷавонони лаёқатманди ҳам донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон, ҳам кафедраи кимиёи фарматсевтӣ ва зараршиносӣ худи донишгоҳ ба шумор меравад ва дар як муддати муайян дар дили дидаи тамоми омӯзгорон риёсати донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон, ҳамаи омӯзгорони кафедраи кимиёи фарматсевтӣ ва зараршиносӣ маъвои Ҷовидона гирифтааст. ҳамин аст ки ҳамаи муаллимон Ҷовидонро эҳтиром мекунанд
حرمت میکنند. یه چیزایی که میگن علم غذا بهر جوانان دهد، قوت و خرسندی به پیران دهد، علم رهایی ز خطر میدهد، زندگی را زینت و فر میدهد. در دوام تحصیل در زینه اسپیرانتورا در دانشگاه دولتی خیمیایی تکنولوژی ایوانوو تحت راهبری‌اش کارهای علمی تحقیقاتی خود را دانشجوی کورس یکم فاکولته خیمیا و تکنولوژی غیر ارگانیکی دانشگاه نامبرده الیستر دیانا الکساندرونا آغاز کرده بود که عین حال اسپیرانت سال یکم دانشگاه نیاپل به نام فریدریخ دو می باشد. در خارجه به عنوانجویان شاگردان وابسته کرده می شوند. از آن جمله به جاویدان نورمحمدویچ نیز الیستر دیانا الکساندرونا وابسته کرده شده بود. تابستان سال 2022 در آزمون پاسداک دانشگاه دولتی خیمیایی تکنولوژی ایوانوو فدراسیون روسیه غالب آمده برای ادامه دادن کارهای علمیش به دانشگاه نامبرده برگشته است. کبیروف جاویدان نورمحمدویچ پیوسته‌های نوی کوردیناسیونی را تحقیق می‌نماید که در طب معاصر با صفت موادهای آنتی اکسیدانتی استفاده می‌شوند و با این وسیله در پیشبرد علم معاصر تاجیک حسابگذاری می‌نماید و شکوه و شهامت آن را از کنگره‌های بلند به عالمیان معرفی می‌نماید. سال 2022 جهتی در آزمون اشتراک کردنم برای زینه پستدوک یعنی دکترانتورای دانشگاه دولتی خیمیایی و تکنولوژی شهر ایوانوو در این آزمون باز غالب برآمدم و برای دوام دادن و آغاز کردن رساله دکتری خود به شهر ایوانوو رفتم و طول یک سال همچون معلم کلان و تحقیقاتچی در کافدرای شیمی عمومی و تکنولوژی دانشگاه ایوانوو کار و فعالیت کردم و پس از یک سال باز به دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان برگشته در اینجا کار و فعالیت خود را دوام دارم. سال 2017-2018 کورس تکمیل اختصاص را در حجم 16 ساعت اوید نوشتن لایحه‌های علمی گذاشته است. سال 2021-2022 کورس تکمیل اختصاص را در حجم 54 ساعت برای آموزگاران ثمرناک در دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان به نام اولی ابن سینا گذاشته است. سال 2022 سال 2023 کورس تکمیل اختصاص را در حجم 36 ساعت در انستیتوت انکشاف معلومات عالی و علاوگی دانشگاه دولتی خیمیایی و تکنولوژی شهر ایوانوو فدراسیون روسیه گذاشته است. در نوبت خود کبیروف جاویدان نورمحمدویچ در کارهای جمعیتی کافدرا و دانشگاه فعالانه اشتراک می‌نماید. نامبرده متصدی بخش چاره‌بینی‌های علمی در شعبه علم به شما رفته پیوسته به معروضه‌های پرمحتوای خویش شکوه و شهامت علم تاجیک را به عالمیان معرفی می‌نماید. شکرگزاری از استقلال کشور و دستگیری‌های استادان و اهل خانوادگیش می‌کند که در سن 32 سالگیش به این مرتبه‌های بلند علمی رسیده است. توسط کاری با برکت کبیروف جاویدان نورمحمدویچ در کافدرا و دانشگاه پیوسته چاره‌بینی‌های گوناگون، جمع‌آمدهای تنتنوی، روزهای تاریخی، علم، جشن‌ها و چاره‌بینی‌های گوناگون معرفتی عملی کرده می‌شوند. کبیروف جاویدان نورمحمدویچ در کارهای علمی پداگوژی و تیار نمودن کادرهای جوان در کافدرا حصه‌گذاری می‌نماید. تمنای آن داریم که جوانان ما راه طی کرده جاویدان را سرمشق کاری خود نموده برای در عرصه‌های بلند معرفگر علم تاجیک شدن کوشش‌ها می‌کنند. باوری داریم جاویدان در علم خیمیا دوام دهنده کار عالمان مشهور دنیا ابوبکر رازی، ابو علی ابن سینا و میرزا عبدالقادر بدیل می‌گردد. اگر به علم‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی توجه دارید و در این سمت پیشگام بودن می‌خواهید، پس برنامه دانشور را از طریق مؤسسه دولتی تلویزیون علم و طبیعت همراهی کنید. تا برنامه‌های دیگر سربلند و سلامت باشید.